духтараку ина бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам пеши Гулноза омадем. Ассалом Гулнозахон, чӣ хел шумо? Боротон омад? омада, бовар кунед. ира бинен духтараку иққа ипекои фасон, иққа киртои хушро оварда Туркия на ё турецки ипекои фасон духтараку касе мехост ина марҳамат якма ями киртаи хитон сар кунем. И чандсма киртаи иққа фасонакай 1300 сомон ипеки оригинал духтаро бренди Эспирай ба фикрма ина марҳамат нигоҳ кунед расветка дора чихе фасонак бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза яди магазинои шишагӣ 118 магазини Гулноза размерош чихе боша? айчилду то 48 туркира ҳастай размер марҳамат ина биёен бо аз наздик бинен касе омада наметонан нависен доставкатон мекунан. Ин амудошам ҳамин нарх боша? ин амудош 1000 сомон. И 1100 сомон ина марҳамат и моделш 1100 сомон ае ки хидш пуштага бинен духтаро чихе хушай пуштош кати ҳам хе сангча омадага аҷоибот ана и модели фасон ипекои купра нархаш чӣ хел? 900 сомон одна тонна марҳамат духтарако мулоимакай сабукакай ина биёен бо аз наздик хитон бинен. Ма рақамҳои Гулнозара мемонум касе доставка мехоҳад 3/4 мешада ина марҳамат духтаро куртои фасон бисёр овардаги Гулноза нигоҳ кунен ина ипекошам бинен чихе хушрӯвай инош чанд пулай? 900 сомон ина дидена духтаро беҳтарин варианто бо нархи хуби хуб дар ҷои Гулноза духтаро биёен. Инам хеле болопӯшои фасони сабукак мепирсанд нигоҳ кунен чихе хушрӯ варианти фасон ина туида ягонҷо пӯшидандам аҷоиб хушрӯвай марҳамат ина кори дастӣ рафтагай духтаро нигоҳ кунен расветка дора аҷоиб хидш ваяй материалаш сабукаки тобистонаяй марҳамат дар кортон боша пеши Гулноза биёен ина тамоми намуча овардагай нархошон чанд мияй? нархошон 900 сомон бори Дубай духтаро успед кунен биёен размеро ҳаст харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза яди магазинои шишагӣ 118 магазин духтаро кам мондагай ина цвечам бинен чихе хушрӯ ай пеш кори дастиша нишонтим инами ҳамаш кори дастӣ рафтагай диден материалшам аҷоибот хушрӯвай тамоми намуди куртотон кати мепӯшен беҳтарин вариантай барои ягонҷо рафтан ана ин намуд одна тонна мана ино чанд пуланкиҷон? Чанд? 900 сомон бе санг ина марҳамат иҷада бисёр дорад нигоҳ куненда болопӯш кирта чизе ки мехоҳен ҳаст и расветкошая ина ай вилуруш буд ҳозир нигоҳ кунен и арганзай чая материалш саб букакай хулас тобистона марҳамат биёен харидорӣ кунен духтаро ина нигоҳ кунен платёи туёна дар кортон боша пеши Гулноза биёен духтарако арганзои фасон ино чанд сима бошанд 900 сомон шарфшам арганза бори Дубай духтаро марҳамат хостен анамихел киртои фасон двойка тройка буда диденош ина марҳамат пеши Гулноза биёен ай бо сиёҳшам ҳаст мана марҳамат сиёҳакша бинен бо чихе хушрӯва ина манекенда бинен тройка шарфшкати ҳам хе сабукакай духтаро материалаш варианти тобистона марҳамат духтаро рақамо ҳаст барои маълумоти бештар Гулнозада муроҷиат кунен ана михел ҳарирои фасон мепирсен духтарако марҳамат тобистона вариантои беҳад хушрӯ омадагай дар ҷои Гулноза ира бинен ҳар ҳафта гули навш омадестай материалшам аҷоиб мулоимакая беҳад хушрӯвай ина каседа дар корай чанд расветкаш омадай нархошон чандай бори Дубай 650 сомон хоҳен кирташ хоҳен болопӯшуш духтаро дар ҷои Гулноза ҳастай биёен размерош кати ҳаст
кирташам 600 сомая кирташам 600 сомон болопушам 600 сомон бозори корвон тарафи пажарка якм дарвозадаяй марҳамат 118 магазини Гулноза духтаро ряди магазинои шишагӣ омада наметонен бинависен ша доставкатон мекна беҳадам хушрӯ беҳадам интихоб васе духтаро инаи моделшам бинен чихе фасонакай хулоса кадом моделе ки мебинен ҳозир ҳамаш инаҳа новинка духтаро беҳтарин вариант бо нархҳои хубу дастрас дар ҷои Гулноза ина сиёшам аста мана узороша аҳамиятет ҳамаш ҳархела баъд духтаро киртоям овардагай ҳозир киртоошам нишон метиҳем киртоошам аҷоибот хушрӯа инаи новинко бинен дар рафти навор боварӣ дорум ки маъқултон мешава инаи гили майдашай агар наворда хушрӯ надида бошен нависен расмошам мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунан хушрӯа модела бинен ва ира бинен нархи чанд сомай 900 сомон дидена чихе боияй чихе фасонай материал тобистона духтаро аз ин як расветкай асиёшам будай диден духтаро ина беҳад боияй 900 сомон материалш аҷоибота якта мехарен чанд солак мепӯшен духтаро марҳамат Гулнозада нависен ай материал бесангш ина материал ҳарир мақсудай духтаваяй фақат ки сангча надора нарх чихелай 500 сомон марҳамат сиёшам будай диден духтаро сабукак ира бек вая мепӯшана яго маечка кати бекиртая мешава пӯши пешакаш поли маҳкам мешава хулас марҳамат ва юра бинен духтарако новинкои фасони хушрӯ дар ҷои Гулноза духтаро литучкои новинка аҷоиб фасоная ира бинен шарфошон катиян ҳама шарфош катия шарфош бо сангча дорада мана марҳамат беҳад хушрӯча дар ҷои Гулноза омадагая намхе новинко успед кунен тобистоная духтаро размеро то 62 раҳато мешава успед кунен дархост кунен доставкатон мекунан дурнушта байн дора духтаро хоҳен намхе кушод мепӯшен хоҳен мебанден нахоҳен намебанден беҳад моделиш фасонакай марамат литучкаи аҷоибот ана бад нархиш чихелай 600 сомон ина беҳтарин вариант бори дубай двойка шарфшкати дар ҷои Гулноза чанд моделай баъд нигоҳ кунен як борда қисми болора бинен ина мино ҳамаш бори новинкаяй ина биёен тваяй материалошон сабука ки тобистона моделои туёна ҳозир какрас сезони туёяй ку духтаро киртаи туёна кофтеста бошен то 62 размер астай пеши Гулноза биёен меёбен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 118 магазин омада натонен духтаро бинависен Гулнозада доставкатон мекуна ина марамат чанд модел дора моделакои фасони хушрӯ киртои ипек овардагиай ина бинен киртои новинка беҳад зиёд овардагиан ина бархтои хушрӯ доран мана беҳтарин варианто ана баъд я намуди дига моделои нав омадагиай бисёриёне киртора меган ина нигоҳ кунен ҳар ҳафта бори нав медроя бори дубай духтаро гилои нав ба нав марҳамат ишаишда хушрӯ нархиш чихелай 700 сомон мана марамат размерош чӣ хе боша то 60 пӯша мешидай диден размерои калонам будай духтарако марҳамат болопӯшои дубай дора киртои фасон дора хулас чизе ки дар кораи пеши Гулноза биёен баъд медонен шарфҳои хушрӯвардагиай биёен аз наздик бобинен шарфошон интихобуш зиёдай духтаро нависен расмоша мепартоянд خریداری کنین دخترکو اینا ببینین آخه گلوش در حقیقت هم خشرو بوده سبوکا کی تو بیستونه یادوار شویم مرحمت